дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дипломатҳои баландпояи Аврупо вориди Душанбе шуданд. ҳисоботи мақомоти Тоҷикистон аз вазъи ҷамъоварии пахта. намоиши филми тоҷикӣ дар ҷашнвораи байналмилалии синамо дар Минск. кӯдаки 4 солаи тоҷик дар Русия аз ошёнаи 4 сарозер шуд. ба устодат ҳасад мебарам, ҷавони тоҷик ғолиби даври навбатии озмунӣ «Голос» шуд. созмони милали муттаҳид аз хатари марги 1 миллион кӯдаки афғон ҳушдор доду аз ҷаҳониён кӯмак хост. дар Тошканд бузургтарин анбори ваксина дар Осиёи Миёна ифтитоҳ шуд. Жозеп Боррел, ноиби президенти комиссияи Аврупо, намояндаи олии Иттиҳоди Аврупо дар умури сиёсати хориҷӣ ва амният вориди Душанбе шуд. ба иттилои расида шоми 21 ноябр ҳамроҳи Боррел, инчунин хонум Ютта Урпилайнен, фиристодаи Иттиҳоди Аврупо дар умури байналмилалӣ ва ҳамзамон вазири молияи Финляндия ба Душанбе омаданд. ҳадафи сафари ин ва дигар дипломатҳои баландпояи Иттиҳоди Аврупо ба Тоҷикистон иштирок дар ҷаласаи вазирони кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо арзёбӣ мегардад. аз мавзӯъҳои меҳварии мулоқот вазъи Афғонистон ва таъсири он ба кишварҳои минтақа гуфта мешавад. тибқи иттилои дафтари матбуотии вазорати кишоварзии Тоҷикистон дар қаламрави кишвар то санаи 18 ноябри соли ҷорӣ 393568 тонна пахта ҷамъоварӣ гардидааст. ба иттилои манбаъ, ҳиссаи асосии ҳосили ҷамъоваришудаи пахта ба хоҷагиҳои вилояти Хатлон рост меояд. таъкид шудааст, ки кишоварзони ин вилоят аз аввали мавсим то санаи мазкур беш аз 266 000 тонна пахта ҷамъоварӣ намуданд. ҳамзамон манбаъ хабар додааст, ки кишоварзони вилояти Суғд имсол дар майдони 49679 гектар кишти пунбадона гузаронинданд, ки аз он 120657 тонна пахта ҷамъоварӣ намуданд. дар ноҳияҳои тобеи марказ дар майдони 3007 гектар кишти пунбадона гузаронида шудааст, ки аз он то санаи мазкур гузаронида шудааст. манбаъ илова кардааст, ки вазорати кишоварзии Тоҷикистон имсол дар майдони 173945 гектар кишти пунбадона гузаронид, ки тибқи дурнамои истеҳсол аз ин майдон 419511 тонна пахта истеҳсол менамояд. дар Беларус маросими ифтитоҳи ҷашнвораи 27-уми байналмилалии синамои Минск листопад баргузор шуд, хабар медиҳад Белта. табақи рамзии ҷашнро раиси ҷашнвора, ҳунарпешаи халқи Беларус Александр Ефремов шикаст. ин ҳамоиши фарҳангӣ дар пойтахти Беларус аз 20 то 26 ноябр таҳти шиори «Симо симфонияи ваҳдат аст» баргузор мешавад. барномаи озмун аз 4 бахш иборат аст: филмҳои бадеӣ, ҳуҷҷатӣ, озмуни илмҳои ҷавонон, кинои ҷавонон ва озмуни филмҳо барои кӯдакону наврасон листопад. дар ҷашнвора ба ҳайати доварон 13 филм пешниҳод мешавад ва 24 филм ба озмуни синамо барои ҷавон интихоб шудааст, ки дар миёни онҳо филми тоҷикӣ низ ҳаст. дар ҷашнвораи байналмилалии синамо Манзарали Шералӣ бо филми кӯтоҳи «Бори зиёдии ҷумҳуриро» муаррифӣ мекунад. дар шаҳраки Громоваи вилояти Ленинград писарчаи 4 сола аз тиреза афтидааст, хабар додааст Рен-ТВ. ба иттилои манбаъ, ҳодисаи нохуш санаи 19 ноябр рух додааст. бар асоси маълумоти расида, кӯдак аз оилаи муҳоҷирони тоҷик будааст, ки модараш ӯро пеши падар овардааст. гуфта мешавад, ки кӯдак тирезаро кушода ба тӯри зидди хомӯшак такя зада ба поён сарозер шудааст. расонаҳои минтақавӣ мегӯянд, кӯдак зинда монда феълан дар беморхона бистарӣ мебошад. гуфта мешавад, ки сутунмӯҳра, шушҳо ва мағзи сараш осеб дидааст. падари хонавода аз моҳи март дар Русия қарор дошта, модару кӯдак ахиран ба назди ӯ омаданд, зикр шудааст дар матлаб. таъкид шудааст, ки онҳо дар шаҳраки Громова иҷоранишин буда, сабти расмӣ надоранд. кормандони кумитаи тафтишотӣ ва мақомоти додситонӣ феълан қазияро таҳқиқ доранд. овозхони ҷавони тоҷик тамоми доварони озмуни «Голосро» бо ҳунарнамои хоса тасхир намуда баҳои баланд гирифт. Илҳом Тагиров, ҳунарманд аз Тоҷикистон, аз марҳилаи навбатии интихоби озмуни «Голос» гузашт. Тагиров дар мавсими 10-уми барномаи вокалии телевизиони «Голос» бо Максим Завидия таронаи «Океанро» иҷро кард. ин тарона аз эҷодиёти устоди Тагиров Дима Билан аст. суруд аз альбоми «Перезагрузка» буда соли 2020 пешкаши шунавандагон шудааст. намоҳанд, ки ин сурудро
ҷашнро коргардони филм ва телевизион режиссёри ҷашнвораи соли нав дар шабакаи аввал Алексей Голубев ба навор гирифтааст. дар ин давр сарояндагон ҷуфт ҳунарнамоӣ мекунанд. пас аз намоиш мураббӣ номи иштирокчӣ ба марҳилаи навбатии намоиш гузаштаро эълон мекунад. Билан аз ду дастпарвараш намояндаи Тоҷикистонро интихоб кард ва гуфт бо илҳом ки овози хуби ба талаботи ӯ мувофиқ дорад, имкон аст як чизи ҷолиб омода кунад. Сароянда, нависанда ва бастакор Александр Градский бошад баромади намояндаи Тоҷикистонро олӣ гуфт. навозанда Леонид Агутин қайд кард ки Тагиров аз ҷиҳати услубӣ хеле хуб шудааст, аммо афзуд ки ҳарду иҷрокунанда аз ҷиҳати овоз баробаранд. ман ба устоди шумо ҳасад мебарам. вақте ки сурудатонро мешунавед, фарқ кардан он қадар осон нест. хуб буд, тасвири хеле зебо, гуфт сароянда Пелагея дар шарҳи иҷрои ин барнома. Илҳом Тагиров 27 сол дорад ва зодаи шаҳри Турсунзода мебошад. ӯ хатмкардаи донишгоҳи славянии Тоҷикистон Русия, донандаи 4 забон тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва чинӣ аст. таври худаш мегӯяд маълумоти мусиқӣ надорад ва касе аз хонаводаашон санъаткор ҳам нест. сандуқи кӯдакони созмони милали муттаҳид ЮНИСЕФ дар рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон ки ҳамасола санаи 20 ноябр таҷлил мешавад гуфт беш аз 1 миллион кӯдак дар Афғонистон дар хатари марг қарор доранд. ин созмон ҳамчунин меафзояд ба беш аз 3 миллион кӯдаки дигар дар Афғонистон хатари камғизоӣ таҳдид мекунад. ба далели мушкилоти фаровоне ки кӯдакон дар Афғонистон рӯбарӯ ҳастанд, сандуқи кӯдакони созмони милали муттаҳид заминаи сафҳаи твиттерашро аз кабуд ба сиёҳ иваз кард ва рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдаконро дар Афғонистон таҷлил накард. Сэм Морт, мудири сандуқи кӯдакони созмони милали муттаҳид гуфт имрӯз рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон аст, аммо сандуқи кӯдакони созмони милали муттаҳид онро таҷлил накардааст. 14 миллион кӯдак дар хатари гуруснагӣ ва беш аз 3 миллион кӯдаки дигар зери хатари норасоии ғизо қарор доранд. агар мо амал накунем, зиёда аз 1 миллион кӯдак аз гуруснагии шадид мемиранд. дар ҳамин ҳол созмони милали муттаҳид аз роҳбарони ҷаҳон даъват кардааст ки ба вазъи ногувории кӯдакони афғон таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир кунанд ва дар ҷилавгирӣ аз бӯҳрони башарӣ дар Афғонистон кӯмак кунанд. дар Тошканд бузургтарин анбори нигоҳдории ваксина дар Осиёи Миёна бо режимҳои ҳарорати гуногун кушода шуд. ин ташаббуси вазорати тандурустиро ҳазинаи кӯдакони созмони милали муттаҳид дастгирӣ карданд. хабар медиҳад хадамоти матбуотии департаменти Ӯзбекистон. дар анбор 3 яхдон барои 1000 метри мураббаъ, яхдонҳои ультрасард барои 3000 литр, яхдон барои 40 метри мукааб, анбор барои 1000 метри мураббаъ, масолиҳи ёрирасон барои эмгузаронӣ мавҷуд аст. таҷҳизот аз ҷониби Иттиҳодияи глобалии ваксинаҳо ва ваксиназанӣ маблағгузорӣ шудааст. ба гуфти Беҳзод Мусоев, вазири тандурустӣ, ин анбор як маркази логистикии барномаи миллии эмкунӣ мегардад ва зарфияти Ӯзбекистонро барои таъмин ва идоракунии ваксинаҳо тавсеа медиҳад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.